ҳар рӯз садҳо мошин аз бару болои ин роҳи нимавайрона равоо мекунанд. чунин аҳволро метавон дар дигар гӯшаҳои шаҳр дид. роҳҳое ки бо тадриҷ вайрон мешаванд фақат 3 соли пеш мунфарш кардаанд. он ҳам бо дастури президент ва кӯмаки роҳсозони чинӣ. имрӯз дар худи дохили шаҳри Кӯлоб 21 километр роҳҳои боқимондаи шаҳри Кӯлоб дар муҳлати 2 сол пурра таъмири капиталӣ шуда чароғон карда мешавад. дар Кӯлоб Қодир Вализода раиси собиқи шаҳр идораи роҳсозиро барҳам дод. он вақт гуфт ки техникаи роҳсозӣ надоранд ва зарурат ба идорааш ҳам нест. бо омадани Бахтиёр Назарзода раиси нав идора барқарор шуд. хабарнигорон ин идораи роҳсозиро барои шаҳр зарурӣ медонанд. идораи роҳсозӣ Кӯлоб барҳам шуда буд. ҳамонро шумо ташкил кардед ва имрӯз мегуфтед ки чӣ қадар роҳҳои алтернативӣ сангфарш ва асфалтон ба воситаи ҳамон корхонае ки аз нав таъсис ёфт сохта шуд. раиси Кӯлоб дар аввали соли корияш соли 2022-ро роҳҳои обод эълон кард. бо ҳамин бо сохтани роҳи маҳаллаи чармгарони Кӯлоб оғоз карданд. аз таъмири роҳҳои вайронаи дигари шаҳр хабаре нест. ин таблӯҳоро баъди таъмири роҳҳои дохили шаҳрӣ коргарони чинӣ насб кардаанд. аз насби онҳову таъмири роҳҳои дохилӣ 2 сол нагузаштааст. ронандагону сокинон мегӯянд ҳукумати маҳаллӣ нисбат ба таъмири роҳҳо бепарво аст. ҳатто бархе ронандагони хатсайрҳо худашон роҳҳоро таъмир мекунанд. ягон кас ягон раҳро намебинад. ҳукумати шаҳрам парво надорад, корхонаи девушам парво надоранд. маҷбурем ки ҳам шофёрам бирафтем. шаҳри Кӯлоб дар ҷануби Тоҷикистон сеюмин шаҳри бузурги кишвар аст. роҳҳояш бо вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пайваст мешавад. худи шаҳр 189 километр роҳҳои маҳаллӣ дорад ки аксарашон ба таъмир ниёз пайдо кардаанд. маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.